дар баъзе ҷойҳо қурбониро қурбонӣ мекунанд, аммо бо чашм намебинанд оё ин дуруст аст ва оё қабул мешавад. ва ба мисле ки шояд манзурашон он аст ки ба мисле ки ягон нафар дар бисёр аксар вақт ин хеле машҳур шудааст, дар Русия ҳам ин гуна бародарон ҳастанд, мегӯянд ки мо аз номи шумо қурбонӣ мекунем ва баъд аз он масалан гӯшташро маблағашро ҳисобу китоб мекунем ва баъдан шумо метавонед маблағашро равон кунед ё ба наҳмин монанд ҳодисаҳо хеле зиёд аст имрӯз. дар ин маврид шумо чӣ гуфта метавонед бо далелҳо агар бошад? суоли шумо ду тақсим кунем. якумаш, инсон оё метавонад ягон шахсро ваколат диҳад ки аз номи ӯ забҳ кунад ва чуноне ки дар саҳиҳ муслим омадааст аз ҷобир разияллоҳу анҳу ки паёмбар саллаллоҳу алайҳи васалам наҳара 63 биядиҳи ва амара алиян разияллоҳу анҳу ан язбаҳа албақӣ. расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалам 63 қурбониро бо дасти худ забҳ карданд ва боқимондаро али разияллоҳу анҳуро ваколатдор карданд ки боқимондаро али разияллоҳу анҳу забҳ кунанд. амр карданд ки али забҳ кунанд. албатта мувофиқи суннати расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалам инсон бояд қурбониашро бо дасти худ забҳ кунад. агар натавонад, метавонад қассоб забҳ кунад ва инчунин мешавад ки муассисаҳои хайротӣ ҳастанд ки шумо маблағи қурбониро пардохт мекунед, аз номи шумо қурбонӣ мекунанд ва ҳамон гӯшти қурбониро ба камбизоатҳо, ба шахсони муҳтоҷ, ба шахсони ниёзманд тақсим мекунанд. ин дуруст аст, ин ҷоиз аст иншоаллоҳ. аммо ҳамон суоле ки дар охири суолатон гуфтед, як нафар масалан мегӯяд ки ман қурбонии шуморо, гови шуморо ё гӯсфанди шуморо мебарам, забҳ мекунам, баъдан бармекашем, вазн мекунем ва мувофиқи гӯшти тозааш вазнаш чӣ қадар бошад, ба ҳар килограмми ҳамон мувофиқ шумо маблағашро, нархашро пардохт мекунед. ман ҳамин хел фаҳмидам. охири суолатон ҳамин хел буд ба фикрам. бале. агар ин хел бошад чуноне ки уламо шарҳ дода гуфтанд, ин албатта ҷоиз нест ва байъи яъне харидани он шахс пурра иҷро намешавад. ба милки ӯ пурра зери милки ӯ вай моли харидаи ӯ намедарояд, чун ӯ маблағашро пардохт накардааст, пули миқдори маблағи молаш муайян нашудааст. гӯё танҳо ин нафар гӯшт харида истодааст. аммо аллоҳ субҳанаҳу ва таоло мақсад аз қурбонии мо ва шумо танҳо гӯшт харидану гӯшт хӯрдан нест ва аллоҳ субҳанаҳу ва таоло чуноне ки мегӯяд лан янала аллоҳа лухумуҳа вала димаъуҳа валакин яналуху тақва минкум. ба аллоҳ субҳанаҳу ва таоло гӯшти шумо, хуни он ҳайвонҳо намерасад, аз он чизҳое ки шумо забҳ мекунед намерасад. валакин яналуху тақва минкум, тақвои шумо ба назди аллоҳ субҳанаҳу ва таоло мерасад. гарчанде ки нияти вай бародар қурбонӣ ҳам ки бошад, вале моли харидаашон пурра ба милкашон дохил нашудааст. яъне агар ки ваколат дода бошад ба касеро, чунки дар аврупо бисёр ин маъмул аст, чун дар аксар давлатҳои аврупоӣ забт кардани мол иҷозат надорад. аз ин хотир ваколат медиҳанд наздикони худро ки масалан дар тоҷикистон ин корро ба анҷом диҳанд. яъне ин иҷозат дорад. яъне ина далелашро шунидем ки чун расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалам ҳазрати алӣ разияллоҳу анҳуро ба ин кор ваколат дода буданду ва яъне ки ин кор аллакай суннат аст, дар суннат аст. бале.